در مؤسسه دولتی اثرخانه ملی دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بار نخست در میان کشورهای آسیای میانه جنبست ترینینگ بین المللی آموزش زیر عنوان قاعده های علمی نگاهبین کالکسیاها برگزار گردید. тренинг бо ташаббуси муассисаи давлатии усурхонаи миллӣ дар якҷоягӣ бо маркази байналмилалии тадқиқотӣ оид ба ҳифз ва барқарорсозии мероси фарҳангӣ институти миллии тадқиқотии фарҳангии ҷумҳурии Корея аз 18 сентябр то 6 октябри соли 2023 идома дошт. Он тавассути лексияҳои сатҳи баланди интерактивӣ, машғулиятҳои амалӣ аз ҷумла кори гурӯҳӣ ва боздидҳои омӯзишӣ гузаронида шуда, иштироки кормандони бахшҳои гуногун ва фарҳангҳои мухталиф муҳити мусоиде фароҳам меорад то муошират ва иштироки муассир таъмин гардад. Дар давоми тренинг бо истифода аз захираҳои мавҷуда ва ташаббусҳои дахлдор алоқамандӣ миёни илм ва нигоҳубини коллексияҳо дар заминаи маҳаллӣ омӯхта шуд. Дар тренинг ширкаткунандагон дар мисоли муассисаҳои худ сатҳу раванди омӯзиш, табодули таҷрибаҳои дахлдори кишварҳои худ, пешниҳоди лоиҳа оид ба беҳтар намудани нигоҳубини коллексияҳо ва устуворӣ дар муассисаҳои худро ки тавассути истифодаи усулҳои илмии амалӣ мегарданд баён намуданд. I'm the Director General of ICROM, which is based in Rome. مقصد اساسی من یعنی معین کردن آن پرابلم‌هایی هستند که برای حفظ کردن میراث تاریخی دشوار می‌آورند. ما در اثرخانه ملی در رفت گذراندن کورس آموزشی یعنی ترینینگ آموزشی اکرام در اثرخانه ملی یگان نارسایی‌ها را قید نکردیم، یعنی اثرخانه ملی به تمام استانداردهای جهانی جوابگو است. тренинги мазкур саводнокии илмӣ, иқтидори иштирокчиён ва муассисаҳои онҳоро баланд бардошта ба онҳо имкон медиҳад то падидаҳои марбут ба харобшавиро ки ба коллексияи мероси онҳо таъсир мерасонанд дарк ва устуворона идора намоянд. муассисаи давлатии осорхонаи миллӣ тавонист дар як муддати хеле кӯтоҳ дар якҷоягӣ бо маркази байналмилалии тадқиқотӣ оид ба ҳифз ва барқарорсозии мероси фарҳангӣ бори нахуст дар кишвар чунин тренинги байналмилалии омӯзиширо ташкил намояд. маврид ба зикр аст ки дар тренинги байналмилалӣ 26 нафар аз кишварҳои Бруней, Бангладеш, Бразилия, Миср, Кения, Ҳиндустон, Урдун, Покистон, Фаластин, Гвинеяи Нав, Филиппин, Сингапур, Таиланд, Узбекистон иштирок намуда мутахассисони бо таҷриба аз кишварҳои Ҷопон, Дания, Малайзия ва Сербия ба онҳо машғулият гузаронданд.